шӯъбаи бемориҳои дарунии беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода яке аз шӯъбаҳои намунавӣ ба ҳисоб меравад. шӯъбаи мазкур дорои 24 кат буда, аз ин 5 каташ барои беморони рӯзона пешбинӣ шудааст. Дар ин ҷо таҳти сарварии номзади илми тиб зани оқилаву меҳрубон Хайринисо Ҳайдарова 3 нафар духтур, 9 нафар кормандони миёнаи тиб ва 5 нафар кормандони хурди тиб яъне фарошон фаъолият доранд. мо бо дастгирии сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода инсони меҳрубону дилсӯз Ятимов Тоҷиддин Ҳокимович тавонистем ки шӯъбаро ба пуррагӣ хушсифат таъмир намоем. Инчунин бисёри овезаю шиорҳои роҳрави байни ҳуҷраҳоро нав кардем. Барои тоза нигоҳ доштани ҳаво дар дохили шӯъба бисёр гулҳоро парвариш мекунем. Шароити табобати беморон хуб аст, ҳама ҳуҷраҳо гарм, камбудӣ надорем. дар шӯъба тибқи фармоиши вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сардухтури беморхона Тоҷиддин Ятимов бо ҳайати кормандон машғулиятҳо сурат мегирад. Аз рӯи нақша ҳар моҳ барои ҳайати кормандони миёна ва хурд доир ба мавзӯъҳои гуногун дарсҳо гузаронида мешавад. Тартиб низом дар ин шӯъба ба таври намунавӣ роҳандозӣ шудааст. Имсол долону ҳуҷраҳоро бо сифати баланд таъмир карданд. Шиору овезаҳо ба ҳусни шӯъба ҳусни тоза зам намудааст. табибони беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода бо чашми уқобвор, хиради мор ва дили шери худ аз пайи муолиҷаи беморон қарор доранд.